дуруду эҳтиромот бародарои азизам, ҳамватанои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам. умедворем ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаландам бошед. имрӯз 9 май ва дар саросари кишварҳои багем Осиёи Миёна ин рӯз як рӯзи шодӣ, рӯзи ғалаба, як рӯзи хурсандӣ ҷашн мегирад. албатта ки имрӯз бояд мо дар ин масъала бояд мо савол монем ки имрӯз 9 май воқеан як рӯзи шодӣ ва як рӯзи хурсандӣ ҳаст, хусусан барои мардуми Азия, Узбекистон, Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон. барои ин кишварҳо як рӯзи шодӣ ҳаст ё як рӯзи мотам, ё як рӯзи ғам, ё як рӯзи фирефта шудаи ин миллат, ё як рӯзи намефаҳмам, як рӯзи аз даст додани бисёр, бигем ки бисёр ҷавонои ҳамон замони худаш. замони худаш хеле бисёр ҷавонҳо бигем ки чӣ кор кардан, аз байн рафтан. шояд ки имрӯз агару замонҳо намешид, аҳолиҳои бигем ки яъне Осиёи Миёна шояд имрӯз хеле бигем ки зиёдтар будем. Тоҷикистон имрӯз мо на ки 10 миллион, балки 25-30 миллион ё 40 миллион, 50 миллион аҳолӣ будем. айни ҳол боша Қазоқистон шояд 100 миллион, Узбекистон ҳам боша 100 миллион зиёдтарак шояд аҳолӣ дошт. албатта ин чиза ҳар хел қабул мекунад то фаҳмидан шад. шояд замони рӯзе ки мо ин чиза намефаҳмидем, шояд мо ҳам фикр мекардем ки як рӯзи ғалаба барои мо аст, мо победителем гуфтагӣ шояд ягон ҳамин хел фикрҳо дар сари мо чарх мезад. ва имрӯз мо фаҳмидем ки баъд аз бигем фаҳмидан, баъд аз каме бигем хондан, ба ақл шидан ва дидан дунёву замину замона, мо на победителем, на проигравши гуфтиам, на ғалаба кардагӣ ҳастем, на бой додагӣ ҳастем. мо қурбонӣ ҳастему халос. барои он ин ҷанг барои ту, барои ман, барои Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон агар бурдани Россия ҳам фоида надошт, намедод, ё бой додани Россия ҳам ягон хел тақдири моро иваз намекард. барои ҷанги мо набуд. ин ҷанг байни Гитлеру, байни бигем ки бобои Сталинтон буд. имрӯза ман барои мардуми Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон ин рӯза ман як рӯзи воқеӣ, як рӯзи мотам медонам. на як рӯзи ғалаба, на як рӯзе ки бигем ки барои мо як чизе оварда боша, як
موازی یک فایده یک یا چیزی دیده باشیم. اصلا بگم این جنگ با ما یگون تعلق نداشت. اگر اصلیت جنگ بکوه ما نگاه کرده بیاییم، این جنگ در این جنگ خصوصا باز برای مردم آسیا و مردم بگیم که مسلمان، گیتلر بیشتر رحم کردگی است از استالین دیده که طرف گیتلر یراق گرفته رفتن. اما همون گیتلر بیشتر رحم کردگی است بالای سر این ملت، همچنانه که امروز همین نشانه بین اوکراین و بین روسیه که هست و دیگر انسان هایی که از دیگر جو برای پول شده یا بعضی هاش که مثال زیردست روسیه هستن، داغستان و چچن و نمیدونم دیگر که منطقه های روسیه هستن که اصلا او دیگه ملت ها هستن، اونا هم بگیم که زیر این روسیه با همون ظلم روسیه گرفتگی و یک پروپاگاندای روسیه نشسترانه گفته اگر او دولت های دیگر هستن. خلاص اگر در پلین بغلطه از روس دیده اوکراین برای بیشتر رحم کرده است، برای بیشتر خوراک داده است، برای بیشتر فهمونده است که جنگ تا نیست که جو اومدی برادرم طرف فهم کرده است. یعنی که زمانی همون گیتلر و استالین هم اگر ما تاریخ همون جنگ نگاه کنیم واقعی بگیم که استالین گیتلر بیشتر رحم کردگی است با همون مردم آسیا، با هم بابای ما بوده، گرچه اگر پلین هم غلطیده باشه و غیره چیز هم باشه اونا بیشتر رحم کردگی هستن. و اینا گفتگیان که نه اینا عریضان، اینا مسلمانان، اینا چی ندارن، اینا را مجبور آوردگی است، با نان دادگی است، آب دادگی است و تا امروز هزارها پلین غلطیدگی باباهای ما بوده. بعد از او بگیم که در همون گرمانیا، اوسترا دیگه جودا موندگی هستن. وقتی پلین غلطیدگی انسان اگر از پلین میگریخت، تصور کنید یک آدم پلین میغلطید در گیتلر، اگر از پلین میگریخت میومد بر روسیه را طرف همون روسی خودش میومد طرف استالین، او را اگنت گفته خودشون ترما میکردن یا میکشتن. خرسان نمیشیدن که یک آدم گریخت از درونی جنگ از او گیتلر اومد زنده اومد سلامت اومد، نه، او را در دپروس میبردن چه خیلی گریختی و میبردن او را زندان میکردن یا قتل میکردن. هزارها باباهای من تا شاید گیتلر پروست رحمش خورده سر دادگی است، بذار برا بچه هم اینجا نبیست، اینجا جای تو نیست، برا هم وطن خودت برا، جای خودت کیستانت برا، نه که برگشته اومده در کراسنی آرمیا خودش پروندگی است که پریده تیلی. او روز عینا همین مسئله در صحبت داشتم، اینترنتم خلاص شده بود، خدا کنه که امروز خلاص نشد. و شاهی زنده این چیز بابای خودم است که نقل میکرد. وقتی آدم های رنی میشیدن می اومدن پا نیست دست نیست زدگی بمبا دا دیگه چیده میگرفتن همون گوسپیتال چیز میگیرن، یکم که می آوردن یک بار نجات میدادن، ای جبار میکردن میبردن، اما ای گوسپیتال میپروندنش میپرداختن، تمام گویا که سالدت عمر
мурд солдат. Худошон мекиштанд. барои чӣ? Барои он ки 41-45 бисёр маъюбо зиёд мешиданд ва барои ӯ баъд пенсия додан дар кор буд, пул додан дар кор буд. Мефаҳмед? яъне чӣ қадар маъюб буд. ҳар яктаи ӯ маъюба бо мутобиқи ҳамон чиз бояд нигоҳ кунад. Дигар ӯ бояд пенсия бигирад. представед кунед, як ҷавони 18 сола, 17 сола ё 19 сола задагӣ по нест. ӯ шояд 80 сол дига зиндагӣ кунад, ё намедонам бо 70 соли дига зиндагӣ кунад, ё 60 соли дига зиндагӣ кунад. ана мо бигем ки 60 соли дига бояд СССР ба ӯ инвалидора пенсия медод. личениш бепул мешид. барои ҳамин расход нашава гуфта, расход нашава гуфта ёрамашад як тир расход мекарданд, пул не, як тир болои сари маъюбо. ва ҳамин хел ҳолат бобои мо ҳам ки вақти гранат мезанад дар дасташ, як дасташ бигем тит мешавам хел, баъд мегиранд хел медузанаш. бобои мо мега обезболивающий дору набуд. фаҳмед? дору набуд ки тра дард таман кунад. тра гусфан вори мебастанад ва бигем медухтанд, мегуфтанд тоқат кун. ва медиданд ки дигари ношоям аст, яъне намешава. шав мешид, меомад мошино, мега худи русҳо меомаданд, бор мекарданд, мебурданд, мепаронданд, мепартофтанд. ин буд стили урус, ин буд стили ҷанги урус. мефаҳмед намера? барои ҳамон ин ғалаба ба мо вақти ягон рабт надора ва аз мо ҳам нест. мо қурбонии ин бозиҳои байни Сталину, байни бигем ки Гитлер гирифтор шидагӣ миллат ҳастем. вайра ҷашн гирифтан барои мо як ахмақист. имрӯз барои мо як мотам аст. имрӯз барои мо як мотам аст. бояд мо мотам бигирем ки имрӯз ҳазорҳо на танҳо Тоҷикистон, балки Ӯзбекистону, Қазоқистону, Қирғизистону, Туркманистону, ҳазорҳо бобоҳои мову шумо қурбонӣ шидан рафтанд. ҷавонира аз даст доданд. миллионҳо дар азияи амо бигем ки Осиёи Миёна, миллионҳо занҳо бева монданд. миллионҳо кӯдакҳо ятим монданд. ба ҳамеди интереси Сталина ҳимоя мекунем гуфта. ва касе бобоҳои мо бо ихтиёри худ хеста ҷанг рафтагӣ нестанд. маҷбур зада, бор карда, куфта ҷанг бурдагӣ ҳастанд. ё мера ё ки худшон мекушанад. имрӯз ҳам дора Русия ба нами стил бигем ки мардуми якуту дигар миллатҳоро бор карда оварда истодааст ҷангда. рус байна ҳамин стилаш, байна ҳамин рафтораш имрӯз дора сиёсат мекунад. аз азал ин сиёсат буд аз рус ва нами сиёсат қатъи то ҳол омада истодааст. ва кадоми шумо ина дар Россия боз нишон доданд. ҳазорҳо бигем ки болои сари тоҷик мусибат омад, тоҷика киштанд, вагонда хоб кард, дор кашиданд ва ғайра. як дона урус суд карда шид ки барои киштани тоҷик. албатта ки не. хел аст. аз кӯдаки 5 сола то мусафеди 80 сола мона киштанд. аз 5 моҳа сар кардан то 80 сола мона киштанд. касе ҷавоб дод барои чиз? хитонда савол бутем. не. ё ин ки охирон чизе ки намин дар крок сити шидагӣ масъала
овардан бозам сари тоҷик тӯҳмат кардан. Сари тоҷик тӯҳмат кардани чиза. Не ин ки бигем ки асос дошта боша, барои он ки наворҳои аз Крокус Сити Ҳолл нишон додагӣ нестанд. Пас и далел шида наметавона ки биёяд тоҷик ба кала бигира. Мо навор дар кор буд. Факт, аснод. Бозам омадан тӯҳмата сари тоҷик задан. Инами қадар азоб боре ҳам гуфтан дар ҳамин масъалаҳо ки подождите, Вася, таджики когда-то с нами воевали. Подождите, почему мы так поступаем с таджиками? Гуфтан. Алкаши рус аз олими тоҷик дадида дар Россия ба қадртар аст. Мефаҳмед? Саги рус аз тоҷик дида дар пишакиш ба қадртар астааст дар кишвар. Мефаҳмед? Як пишак агар шатақати биза дар Россия, тара дар новостиҳо мебароранд. Яке тоҷика дар куниш чӯ мезананд, дор мекашанд, намедонам мардум ҷавонои Тоҷикистона. Чӣ намуд бугӯянд, намуд кишта мешава. Любой стила поправит кардан киштанда. Касе нагуфт ки бест ва як рӯзе мешава барои шуморо фан кардан. На ҳамин май гуфта бигем ки мебароранд ғалаба биё. Тоҷикистон ов задагӣ. Мо зери ов қарор дорем. Мардум хонаву дар кӯча ховаст. Кӯдак, зан 70 сола, 50 сола, 60 сола, намедонам любой намуди синни сол бугӯй агар дар Тоҷикистон ов задагӣ дар кӯча мондагӣ аст. Имрӯз президенти ин кишварат рафтагӣ дар Россия на ҳамин май қайд дорад. Мефаҳмед? Имрӯз солҳои пешам я ов мезад, як каме сар садо буд. Имрӯз вапше барене мега бикне хито мо чӣ кор дорем шумода? Мефаҳмед? Имрӯз президентотон рафта кайф дора дар уҷа. О берунда кӯдак ховаст. Мефаҳмед? Кампир ховаст дару берун. Кӯдак хона надора, дар надора. ҳамун пуле ки масраф мекуна дар ҳамун самолёташ ки мерава ва бензин расход мекуна ва саралка расход мекуна ва уқа охрана расход мекуна ва гостиница ва дигар озами як рава биёш шояд $1 миллион бигем просто ба расход куна барои як наҳами май рафта омадагиш. $1 миллион аз ӯ бештар агар набошад. Мефаҳмед? барои самолёту гостиницаша дигарша хурданбои ҳамашонам беҳтарин аст. $1 миллион озамта просто на воздух расход мекунад. Леки $1 миллион наметакунамо овзадаҳо мардам наметавонам як чӣ кунад. блогерҳо мебироянд талбидане. Мега бибироем биталбем блогерҷону ай мардум. Мардум садақа кунене, мардум хайр куне, мусалмонем. Инаи кӯдака бибин, инаи очара бибин, инаи бечорара бибин, дар берун монда садақа куне, хайр куне. Мефаҳмед намира? Ай Имом Али кайф куна, Имом Али наҳами май бирава, Имом Али праздник куна, Имом Али одих куна. Имом Али гуфти ҳамун гапо кайф сафо куна, набира Имом Али кайф куна. намехел аст? Намехел аст. Барои ҳама дӯстои азизам, ман агар шахсан дар Тоҷикистон биём, 9 май як рӯзи мотам, як рӯзе бигем ки қурбонӣ, як рӯзе ки мардуми тоҷики мо, бобоҳои мо, гузаштаҳои мо қурбони урус шидан, қурбони сиёсати урус, Сталин, Гитлер шидан. Ва ин рӯза ман як рӯзи мотам мемонам дар Тоҷикистон. На як рӯзи праздник бояд боша. Ин рӯз як рӯзи мотам боша ки рус чӣ хел моро бурда қатл кард. Мефаҳмед намира? аҷибиш сари ин аст ки ин мардуме ки иқадар дар урус люба қапидагӣ ҳастанд, ки иқадар люба қапидагӣ ҳастанд дар урус, ҳама инами киштору қатл, инами дуруни вагону инами тамоми азоба ба кала мегира ку
мега русский наш брати мега. Ҳама инамира дида истода ку мега ки русҳо ино братои мо ҳастанд. Безвас мы как жили мега. ин намуд мафкурадор инсонҳо мо дар рӯи замин дар Тоҷикистон дорем. мефаҳмед? бисёр дар урус люба капидагӣ аст ки мега ҳами урус набошад тоҷикҳо дар куҷо мерафтанд кор мекарданд. ақла бибинед. мо ватан тагда нахрин, мо дар ватан дар кор аст дар ҳолате ки мо нони худмона дар ватани худмон ёфта натонем. пас ту номард ҳастӣ, ту идея надорӣ, ту пешравӣ надорӣ, ту тарсу ҳастӣ, ту дастнигар ҳастӣ ки ин гапа мегӯй. ту як дастнигар ҳастӣ. халос аз зан ту ягон фарқият надорӣ дар ҳолате ки ту битарсӣ ки чӣ хел ту дар ватани худат нонта пайдо мекунӣ. мефаҳмӣ амира? пас ту як зан ҳастӣ, ту як заиф ҳастӣ, ту як тарсу ҳастӣ ки ту насибаи худта нони худта намедонам дар хонаи рус мебинӣ. дигар ягон чи дар инҷа вуҷуд надорад. ту ҳеҷ ки ҳастӣ ҳамватанам, яъне худат худта баҳота метӣ ки ту ки ҳастӣ. мефаҳмӣ? ту худат худта баҳо метӣ ки ту ки ҳастӣ. ту як тарсу ҳастӣ, ту як беғайрат ҳастӣ, ту инсоне ҳастӣ ки дастнигар ҳастӣ. ту соҳиби истиқлол нести. инсоне ки соҳиби истиқлол аст дастнигар намешавад. ранги эмомалӣ раҳмон: мо соҳиби истиқлолем, мо соҳиби истиқлол. рӯзи дуроз металба. ягон идея, идеология пешравӣ нест, талбидан аст. халос ис мерава, металба, ус мерава. ва шумо ҳам дигар ҳамон ки гуфтиам гапо пешвотон ки ҳам хеле аст ва пасвошам умедаш аз ҳамо Россияву аз як ҷои дигар аст. ӯ агар то чанд то умед аз дигар кишвар дорӣ ё ки умед аз як ҷои дигар дорӣ ва умед надорӣ ки ту аз ватани худат як брида нон пайдо мекунӣ ва мехӯрӣ, ту пайдо карда метонӣ ва тамоми ҳамон ту дига ҳеҷ ка нестӣ дар ҳолат. шахсан ту дигар касе нестӣ. ту соҳиби истиқлол ҳам нестӣ. Россия набоша мо чӣ кор мекардем мега. худо инаи хел ҷавонҳо ҳастанд, инаи хел ақидаҳо қатӣ, инаи хел фикрҳо қатӣ. ино беғайрат ҳастанд. ино ҳамо нони даҳани модарша дар дасти урус мебинанд. ино ғуломи рус ҳастанд. мутаассифона медонед. ҳар чизе ки ҳаст ман пешниҳод мекардам воқеӣ нами фамилиятонам иваз кунед. яъне шахсан ман аз худам саркардагӣ медонам. чизе ки урус овардагӣ илова кардагӣ аст ба сари мора. оев иев дар кор нест. бобои ман астана буд, астанаев набуд, астана буд бобои ман. ва мо насли унам бобои астана ҳастем. ман аз имрӯз ман астанаев нестам. ман насли бобои астана ҳастам. астана, акмал астана. халос. барои ман эев мееви русӣ лаҳҷа ё намедонам методи русӣ дабавид кардагӣ илова кардагӣ барои ман лозим нест. ман иваз мекунам, сайтома иваз карда истодам, эивша гирифта партофта истодам. акмал астана. халос. ман насли бобои астана ҳастам. барои маро лозим нест иловагии русӣ эев. ва шумо ҳам кӯшиш кунед аз ин чизо дасткашӣ кунед. ҳоли мо бием худо хоҳад документҳоро ҳам туғрӣ мекунем, яъне навиштан як тарзи навиштаҷоти ҳамо тоҷик давои тоҷикӣ дорем. пас мо тоҷикӣ менависем. ҷои ҳамо фамилия гуфтагӣ аст ку мо дар насаб меган ку насаб
номи бобота бинавис, аз кадом насл ҳастӣ, насаб, наслат аз кадом омада шудааст, хит аз кадом эътироф мекунӣ? ман аз насли бобои Астана, хоб насл ё насаб Астана, ном Акмал, номи падар мода илова ивичи овичам дар кор нест, номи падар, номи модар, халос. аз кадом насл ҳастӣ, номи падарат, номи худат, номи модарат. бигем хишру ҳам хел культурна навишта мешавад, номи падар алоҳида, номи модарам дар ҳуҷҷати инсон ҷо карда, ҳамаш бигем ки туғрӣ мекунем ҳуҷҷатҳоро. ин чизое ки ҳастани тупоё ино намефаҳманд, зода кардагия намедонам, фалон зода, инайзода, унавзода. представед кунед, як одам номи оташа монда зода кардагия. оташ зоидагӣ нест ки уро очаш зоидагӣ аст, пас зода кишид номи очаша монед, фалони зода. медонӣ намера як издиватсия аст, да ин чизо ҳоли ҳамо кор кардагӣ нест. ҳоле бибинед ки ҳамин мафкура ва ақли сиёсии мо дар ҳамеам омадагӣ нест ки дар ҳамиҷа ки мо ҳадиақал номҳои худомона, як номи форсӣ, як намедонам, як номи дурусти тоҷикӣ ва ҳуҷҷати мо тартиб ёфтагӣ нест. даме зода, даме фалонӣ, даме дигарӣ, мо ҳуҷҷатҳомонро тартиб додагӣ нестем, тонистагӣ нестем. ин аст бигем 32 сола сиёсате ки мо зиндагӣ мекунем. ба ҳамед инами рус шида, ба ҳамед инами ҳамин май шида, ҳоли ҳамо давида гаштем. ҳатто ки моҳҳое ки мо дорем ба русӣ ҳисоб мекунем. январ, феврал, март, апрел, май, июн, июл, август, сентябр, октябр, ноябр гуфта мо ки дунё қазоқистон ба забони худаш ҳисоб мекунад. яъне ки о худошон дорад. медонӣ, полша аст, литва, латвия, ҳама ино барои худшон бигем ки моҳа ба забони худшон ҳисоб мекунанд. яъне бигем ки ёданами ба ҳамун моҳҳо нигоҳ карда ҳисоб мекунанд. моҳи хазонрез, моҳи фалон, мисол ё ном доранд, ман қадар намедонам, меёро интересоват кардагӣ нестам. гуфта будани якчанд бора намеқапа калаи ҳамин чизоро барои бисёр важни бад нест да манда. яке мо то имрӯз даъво аз форсӣ мекунем, ҳадиақал моҳра мо ба русӣ ҳисоб мекунем, чизе ки рус ҳисоб кардагӣ аст. барои ҳамин дӯстои азизам, аз ин чизо бояд мо биброем ва бигем ки бояд мо ҳамон моҳу рӯзи худомона дошта бошем. албатта ки мо агар нигоҳ кунем хафомона, бигем ки мо даъвои 3000 сол таърих кунем, имрӯз мо ҳамон моҳа ба русӣ ҳисоб кунем, ин аввалин чизи шармандагӣ, бигем ки аввалин шармандагӣ ки дар мо ҳаст ки мо бо таърихи 3000 сол таърихмон моҳи худмона надорем. мефаҳмед амира? аз кадом таърих даъво мекунем мо 3000 сол? аз кадом 3000 сол таърих дорем, мо номи тоҷикии худмона надорем. мо оевичи, ивичу, вичу дорем. вичи дорем. халос. кадом таърих мо даъво мекунем? аз кадом таърихи 3000 4000 сол мегем, дар ҳолате ки мо номи худмона надорем? аввалин чизе аст. мо моҳи худмона ба забони форсӣ худ надорем. мо алфавити форсӣ худмона надорем. ҳамаро урус аз мо аз байн бурд. боз русскета наши брат мегуфтаги инсонода туф дар рӯтон бахудо, туф дар зиндагитон. ба худо қасам, ман бозам мегӯм ку ман намефаҳмам. шояд мара нацист биген, шояд мара намедонам як инсони бад биген, шояд як ҳар чӣ мехоҳем биген, ҳар чӣ мехоҳем. не ки вақте ки ман даъво аз таърихи форсӣ ва тоҷикӣ ва аз ин сарзаминам аст, албатта ки ман барои мубориза мебарам, барои ин таърихи сарзамини ман аст, барое ки дар ин замин ман зиндагӣ мекунам. пас барои ман муҳим аст таърихи ин замин. мефаҳмед? обрӯи ин замин барои ман муҳим аст. мо наметонем вич урусӣ кунем, моҳа урусӣ кунем, ҳисобомона, навиштаҷотмона, алфавитомона ҳамаро урусӣ кунем, баъд бием бигем ки
тоҷикистон ба пеш. Кадом ба пеш додарам? куҷо мерай пеш? бишёр бад пеш нара меғалтӣ. яъне ки як шиёрҳои пучу бемаъни қатӣ эмомалӣ раҳмон метавонад ки шуморо лахатрон куна, шуморо фанду фреб куна ба истиқлолият, ба дигар чизҳо, шуморо дигар фанду фреб куна, шумо бигардед. дӯстои азизам, фикр кунам ки вақти шуморо зиёд намегирам. дар охир як нуқтаи дигар ҳаст, мебинем ки ҳаминҷо Шавкат дигарошам намедонам, шояд пештараш бошад. ҳамаи ҳамон Шавкат Мирамонович дар ҷои георгиевский лента байрақи Ӯзбекистон ҳамтарӣ кардагӣ часпондагӣ аст. Қирғизистон ҳам ҳадиақал байрақа ҳамтарӣ карда часпондагӣ аст. делегатсияи Тоҷикистон георгиевский лента қати гашта истодааст, ҳамон урус сохта додагӣ. ҳатто ки ақаллан ҳамонҷо як байрақи Тоҷикистона ранги ҳамон карда начаспондан дариҷашон ки як нишонаи тоҷикӣ дар онҷо дида шавад. яъне то ин дараҷа, то ин намуд бигем ки мо ҳамон дар ҳамон олами дунявии ҷаҳонӣ, намедонам ҳар чизе ки бигем, агар инсонӣ, намедонам махлуқӣ, ҳар чизе ки бигем, то ин дараҷа бигем ки мо чикор кардагим, қафа мондагӣ, бигем ки халқ астем. қурбони чашмои ҳар яктаи шумо ҳамватанои азизам, қурбони чашмои ҳар яктаи шумо, шояд ҳозир ин гапҳоро дарк накунем шумо ва дигар инсонҳо, шояд рӯзҳое шава ки солҳое шава шояд мо дар ин дунё набошем ва фарзандҳои шумо шояд ин гапҳоро баъд дарк кунад, ки баъд бифаҳма қадри ин гапа ки мо аком чиҳо мегуфтанд ам бобоҳомон дар вақташ, чаро бобоҳомон меҷангиданд зидди чиз гуфта, шояд набераҳои мову шумо қадри суханода бираса ки мо чӣ гуфта истодем. албатта ки шумо инро дарк намекунед. агар даркам кунед, ягон соата дарк мекунед, ягон минута баъд аз ӯ ҳаёттон мебирояд. мефаҳмед амира дӯстои азизам? ва ин таърих мегем ку мо ҳозир айни ҳол таърихи худмона сохта истодем. мо айни ҳол ҳозир таърихе ки чӣ хеле ки бояд мо бо рӯдакӣ, бо сино, бо дигар замонҳо мефахрем. хелас ҳозир инами замоне ки мо дорем, дар инаҳами замон воқеан баъд аз мо агар хомӯш бирем, ҳамта бирем, ба Эмомалӣ мефахранд. наслҳои оянда дар қатори қаҳрамонои ҳамон Синову, Рӯдакиву, дигар Сомониву ва ғайраҳо ку ба Эмомалӣ мефахранд. воқеан барои чӣ? барое ки Эмомалӣ имрӯз қаҳрамони зиндаи тоҷик аст ба тамоми инами кори кардагиш. имрӯз мардум байраqa мегиранд, суратҳоро мегиранд, дар кӯчаҳо мебироянд сурати Рустамова, сурати ино насли қаҳрамон ҳастанд, мисли насли Сомонбарин, бигем Сомониён барин. ино як насли қаҳрамон ҳастанд болои сари миллат. ба тамоми зулм, ба тамоми зиннаташ, инами ба тамоми айши ишрати кайфияташ, ино имрӯз як насли қаҳрамон ҳастанд. ва фарзанди мавата иёра бигем ҳам гирдатро ҳамчун қаҳрамон қабул кардагӣ ҳастем. ва имрӯз мо дорем зидди меҷангем, мебироем, шуморо мефаҳмонем ки бес ё дурӯғ ҳастанд, ё қотил ҳастанд, ё қаҳрамон нестанд. қотил қаҳрамонот аст имрӯз. мутаассифона кадом раҳ рафта истодем. имрӯз вақте мебинӣ китоби алифборо гудак мекушоя, Эмомалӣ, суратҳои Эмомалӣ, фардо дари китобо сурати Рустам дабавид мешавад. мефаҳмед? ҳамун карея шидагием бихулас. дӯстои азизам, зинда бошед. 9 майтон рӯзи мотамтон
بگیم که مبارک نه روز ماتم. از روز ماتم آگاه باشین و دونین این روز برای ما روز یگان جشن، یگان دستاورد ما نداریم که از این چیز ما جشن بگیریم. ما تنها بدبختی داریم و گم کردگی جوانای زمان خودشه و باباهایی که ما و شما بود و گم کردگی داریم. این پس برای ما یگان فایده هم نداره و یگان چیزی نیست که ما را نشان بگیریم و بفخریم برای این موسیقی مانیم در کوچه ها و موسیقی ها باشه. البته که در تاجیکستان را جشن گرفته ایستادن، قسمان هم باشه جشن گرفته ایستادن. خیلی نمی چیز ماتم است. تاجیکستان آو زدگی امروز جشن گرفته ایستاده است. یک پرای تاجیکستان آو ماتم و گریه علاو، طرف دیگر باشه جایی که آو نزده سال رقصیده ایستاده است. یعنی که توی نه درجه بگیم ما اومده رسیدگی هستیم. این است بگیم که ما امبیسیای سیاسی وطن ما هست و پیشروی 32 ساله سیاستی امام علی رحمان است و سیاستمدارای ما هستند. به نام سیاستمدارا گویا که اینا سیاستمدار هستند. دیگر سلامت باشین هموطنای عزیزم. وقتتون از زیاد نمیگیرم. آگاه باشین. اگر تون وقتی که ملت شما اگر آگاه نباشین از خودتون، از گذشتهتون، شما آینده تون ساخته نمیتونید. آن انسانی که از گذشته و امروزه از خودش آگاه نباشه و آینده ساخته نمیتونه. همه چیزا در گوشاتون سخت بریزین بگیریم و بیشتر آگاهی پیدا کنیم. چیم در تیک توک و در دیگر جو شیشته کونی دختر و سینه دختر تماشا کرده بطل ده گل زدن ده از او ده برین یک تاریخ را ببینین. اینترنت مصرف اینترنت تونه در تاریختون بکنین. نمیدونم بکویم بسیار چیزا هست در اینترنت. یک اینترنت برای نمی اینترنت یک اونیورسیتت است. یک اونیورسیتتی هست که любой университет таку тайпо кадаги университет аст. Любой соҳада медицина, психология, сексология, таърих, намедонам, инами химия, биология, любой намуди дарс, забон, инами чӣ дарсе ки ту мехоҳӣ, чӣ илме ки мехоҳӣ бигирӣ дар инами интернет аст. имрӯз ҳоҷат нест ту барои дар Оксфорд биспорӣ, ту барои дар як университет биспорӣ. 5 سال در اوجا گفتی هم گپا دفتر ورداری بگردی 5 سال بشی در اینترنت دل خواه ساعته از اینترنت تمامی زبان قطی تمامی دنیا قمو تاریخ های دنیا قطی لبای چی قطی از لبای عالم دنیا در همین اینترنت است. بکو اگر درس بخون 5 سال بعد که نمی خیمیه بخون نمیدونم لبای چیز بخون 5 سال اگر سر اینترنت بشی وقت صرف کو تا از همین جمعی خیزی میره در اکسفورد طلبان معلم شیده میدروی درس میتی در همون موضوعی که خودت 5 سال 6 وقت صرف کردگی کو تو میره در اکسفورد در انا همون فن معلم شیده درس میتی. اگر در اکسفورد برای 2 معلم درست بته در اینترنت بدرو روزانه 100 معلم در همین مسئله پیدا میکنی چیوشه که تو که درس بگیری یعنی علم های او را استفاده بری. همین دوستای عزیزم قربان یک گله چشمای شما چشمات سیاه میگه قربان شوم قربانی چشمای سیاهتون هموطنای عزیزم. همین جمع با شما گفتی همون گپو خیر خوش میکنیم. تنصیحت باشه خانواد باشین هموطنای عزیزم. میتونین که подписка و لایک پدیلیت فراموش نکنین.